Салом алейкум, дӯсто, мухлисои эфирҳои мо, дӯсто, ҳамаро хуш омад мегӯем. Инчунин самый топовый подписчикомон, инчунин барака ёбанд, сарбаланду хонобод бошед. Бибинед, ки имрӯзҳо барф дар як барфи хушрӯе дар берун борида истодааст, ки бутун барака. Дӯсто, воқеан Худо мегӯяд, ки ризқи шумо мо дар осмонҳо мефурорем, яъне ба тариқи борону барф. Мана, Худо хоҳад, барфу боронам зиёд шавад, обанборҳо агар пур шаванд, Худо хоҳад, боз светҳо боз зиёдтар мешавад. Ҳамчи хеле ки дида истодаем, баракиёвад. Худованда сипосгузор ҳастем ва ин неъматҳояш, ки арзонӣ дошта барои мо. Яке аз беҳтаринҳо, топовый поклонникои мо, акои Дима Кузмич. Ҳазрат, камера хира, инҷа куҷои Мачоа? Инҷа ноҳияи Мастчо, ҷамоати Мастчо. Дӯстон, шумо худо куҷоед? Инҷаед? Корот хуба? Ромиш Раҳимов, салом алейкум. Салом. Шакурзода 1990, салому дуруд ба кулли бинандагони саҳифаи М Хуҷа. Э, баракаёвед, пирам, зиндаву сарбаланд бошед. Фаридун Ҳошимов, саломат бошед, дӯстон. Мана, воқеан берун як аҷаб бода ҳавои ҳай, бовар агар рӯз бошад, ки ман берун барои шумо нишон диҳам, чӣ гуна як неъмати худовандӣ дар осмон борида истодааст, ҳама ҷоро сафед кардагиаст. Бовар нед, ваги як кам душвор мешавад барои ронандагон, ба назарам, ҳисоби барфи баланд. Ҳама каса хуш омадед. Яктаги лайк, ҳамин ду бор ҳамин ангуштартон дар рӯи экран ду бор пай ҳама хел кунед, лайк мешавад. Лайкҳои мо бепулам, просто барои анамун подписчикора фарёд кардан, ки мақсад ана мо дар эфирем гуфта, ҳамун пахш кунед. Агар иншоалло, хеле хушҳол мешавам. Саид Хуҷа, ассалому алайкум, бародарони азизи меҳмон, умедворам, ки сиҳату саломат ҳастед. Барори кор Аллоҳ нигаҳбони шумо бошад. Саломи гарму ҷӯшон аз Австралия ба мардуми Мастчоҳ. Э, зинда бошед, мардуми Австралиё. Ассалому алайкум, шахсиятҳое, ки кенгуруҳоро бо чашм мебинед. Саид Хуҷа дар Австралия мегӯм, кай медонам, зинда бошанд. Хай, шояд ин ка дигар Саид Хуҷа бошанд. Не ки, дӯсти азизам, бо мо хафа нашавед. Онҷо хай, о, не ки 28 микрорайон нишон метиҳад, дӯсти азизам. Зинда бошед. Умедвор ҳастам, ки оғои Саидхуҷа сарбаланду солиму мустағнӣ ҳастед, дӯстам. Салому алейкум, хоҷам Волк. Волк, hello, привет. Баракиёфтагия дия шумо ҳамотон. Ино қанда ё жвачка? А? Не, ино. Не, упаковка. Инҷа саломатиҳо хуб, корон аз раҳмат, оғои Волк. Гурге. Некрӯз Султонзода, ассалому алайкум, ҳоҷи Аҳрорро гӯяд, Некрӯз саломтон мегӯд. Фаҳмида, Аҳрор хуҷа? Кия инка? Фақат бераҳмӣ накунед будааст. Як пайғоми муҳим ва саривақтӣ аз тарафи ҳоҷи Аҳрорхуҷа ин ки шумо фақат бераҳмӣ накунед. Саидхуҷа, дар масҷид чӣ гапай, навигарӣ, хабари тару тоза ҳаст? Хабарҳои тару тоза манамин барфу гӯем, боронҳое ки имрӯз шуда истодааст, баракати худовандӣ ва мана худо хоҳад, дар рӯзои наздик дар ин майдони варзишӣ Сомониён, худо хоҳад, бозӣ баргузор мегардад, бозии футбол байни ҳамин дастаҳои хаткунандагони ҳамин минтақаи Сомониён. Агар шумо ҳамун Саидхӯҷӣ бошед, Сулаймонов, афсӯс, шумо дар инҷо нестед, як бозӣ мекардед. Як замонаш як Саидхӯҷа ҳамин хеле бозиҳо хушрӯ доштанд. Худо бишукр, пурбаракат, иншоаллоҳ, Сомониён тинҷа ҳамаҷо, худо бишукр. Салому алайкум, Егор Коврижо. Алайкум салом. Ассалому алайкум. Мебахшед, мехестам. Ассалому алайкум. Сагҷанг мешавад? О, дӯстам, ҳамин саҳар буде, ба фикрам, сагҷанг буда, ҳамун территорияи байни сеюму дуюму час якта купру каяку, ҳамонҷо пури вай буд. Афсӯс ки мо сагҷанг нишон намедиҳем, яки сагҷанг шусода. Ба фикрам, рӯзаи шанбе меам, хеле мешавад. Имрӯз буд. Хубед, мардуми Масчӯҳ, зинда бошед. Маҷид Исоев, э, баракиёвед, бобои Абдумаҷид. Ассалому алайкум. Егор Коврижко, салом гӯед Аҳрорхӯҷара. Егор. Ҳама каса мегум, тинҷи хуб ҳастед, кору бор зиндагиётон. Ростига, мо гап гап бем дия, камбағалем, а гап онва гапҳои зеб ба зеб дар эфир намешавад, танҳо ҳолпурсӣ, салому алейкум, ҳамин гуна чизҳо. 13 сол шудааст, надидем ватана. Биёед охи, чӣ воқеъ дур гаште? Бо Аҳрорхӯҷа даёту буда наст. Егорако, 13 сол шуда, мегӯ, дар ватан нестем. Ошнои шумоам, мешиносед шумо? Телефон фурӯша. Латиф Юлдашев, ту дар куҷо? Ман дар Масчо. Ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ, агар донед, колхози пешина Орҷонкидзе, ҳозир мардуми Зарафшон. Зинда бошед, зарафшониҳо. Беҳтарин мардуми сарбаланди Зарафшон. Тилло мардакам. Ҳоҷӣ тилло мардакам гуфте. Беҳтарин. Одами хубам. Шоҳмурод Ашуров, салом алайкум. Ва алайкум салом, бобои Шоҳмурод Ашуров. Чӣ ҳол доред, бачаи Англия? Мавлонбек ин кард дар Англия, на Шоҳмурод? Зинда бошед, зинда бошед. Дар куҷоҳо моро тамошо кардодем? Капуста шумо ҳеҷ намешавад ку. Капустотон ҳеҷ намешавад. Морги Ростови як ҷавони 35-сола Усмонов Ҳайдар минтақаи якум мешаду Ҳоҷи Амиров аз ҷанг кушта шуда, ки мешиносадаш, аз ҳаққаш дуо кунед. Усмонов Ҳайдар, Худо раҳматаш кунад. Рости гап, ман мардуми Ҳоҷи Амирова намешиносам. Эргаш Зулфиқор Шодмон Шодмонбекович, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Тинҷа дӯстам, дар намозотон дар ҳаққи мо мусофиро дуогӯ бошед. Мо муҳоҷиро бо дуо муҳтоҷем. Фирӯз, салому алайкум. Ва алайкум салом. Як ҷавони 35-сола Усмонов Ҳайдар минтақаи якум мешуд. Ҳоҷими инна лиллаҳи тинҷе хубе. Ако сози хубӣ, раҳмат. Дилам зиқ шуд, ако. 30 кас. Яктои лайк занед, дӯсто, лайк. Ганда ҷарақас ки ман худам мебинам, роҳат тарсам, мегӯм, ҳамин ман бошам ё он игу вай боша, фейк. Айфон доред, барои ҳава умедам, хел атри подписчико ягонҷо гиф пивай, намедонам, боло буда туғриш кунам, мора мегӯ, телефон бурем, айфон қатибат ба шумо ба качестве баланд навор кунем. Ако, ки буда мурда дар ҷанги? Худо раҳмат. Ҳайдар Усмонов ёки Усмон Ҳайдаров, Ҳоҷи Амиров буда. Оли як касам хел нависам, зиқ шудам. 35 сола буда Усмон Ҳайдаров, дар морги Ростов буда, Ростов. Худоро шукр. То ҳар ҷангу ҷӯш наравед, вай ҷанг ҷанги мо неста. Ҳамин Саид Раҷабов абуро бошад, абуро бошад ё ки аз куҷо бошад, мегуфтагин астеда. Ба назарам, Саид Раҷабов дар куҷа? Ҳоло нишинохтам шу, дар куҷо. Мо бачаи камбағал ҳамақа метавонем. Ҳаминам бо дастгирии баъзе аз ҳамун бародарон мо соҳиби ҳамин телефони качестваш баланд шудем. Небошад, бо як качестви паст навор мекардем ва акои Саид Раҷаб подписчигимо мебурмудам. Ғуфрон Муллоамин, привет. Ғуфронов Муллоамин. Бобо, тинҷет хубе? Чӣ ҳол доре? Алло. О. Мана, дӯсто, яън пушти ман якта Жигули истодааст. Мана, чӣ хеле ки диди истодед, ҳамин Жигули фурӯшия. Касе харидор бошад, гаям хел документош ба фикрам нест, ё ки то феврал адо мешад, нархш 5000 сомон мегӯ. Касе харидор бошад агар, ба худо хоҳад, дар комментариҳо нависед, ва ҳамин одаме бо телефоноша ба шумо тамос мебурорам, ки мақсад харидор бошед. Ана, чӣ хеле дидед, 06. Сабзалӣ Амиров, салому алайкум, сози хуби, брат? Раҳмат, дӯсти азизам Сабзалиҷон. Аслан худо шукр. Тинҷа бобо, корот хуба? Сафарзода, а номерош чанд? Номере соҳиби ҳамин Жигули Беҳзодҷон Муродов, салом алайкум. Пешина Орҷонкизе, ҳозира Сомониён. Редми телефон, салом, эшон созед, мошин шиносо? Аки шинос, ношинос, яъне мулоинус будааст. Ҳамин хулоса, бинеташ, ранг бину, ҳол пурс, мегӯд ки ака, номатон Хуҷами? Не, номам, номи пурраам Муҳаммад Хуҷа, Муҳаммад Хуҷа. Ба ҳамин ҳисоб номи канала М Хуҷа кардигам. Ба ҳоли подписчико Хуҷа мегӯм. Хай, шумо чӣ акаи Сабзалӣ? Бараке оведе. Лайкора зане, дӯстон, лайкора. Бораи ҳамин Жигуличи хушрӯча лайкора зане. Салом, Абдуҳаким, хубе? Дуруд. Шукр, хубем, бародари азиз, зинда бошед, аку, ҳар ҷо бошед, худо нигаҳдори шумо бошад. Ҳар ҷо ки бошед, худо нигаҳдортон бошад. Куҷое меред, як хел семечки хӯрда гардед, ранги бобо чироқчироқаша ким куҷо мусода. Моли майда бисёр съёмка ку, бародарам, гап нест, аку, ҳаракат мекунам барои шумо моли майдара набурдам. Рост гап, ҳамин ҳафта рӯзи ҷумъа натавонистам ба ҳамин гӯем молбозори минтақаи дуюм рафтан, бахшиш. Бо баъзетон суроғ мекунед я. Мана, кисе Жигули хар бошад, га ҳамин Жигули фурӯшия, дӯсто. Мана, 5000 сомонаш мегӯд, нахадуа. Мошинчи соз буда, арзонаш намекунад, я панҷташа намепартояд? О. Вона? Жигули дар пуштам истода ку, ман дастам някне, някне мегирам. Меша, аки соҳибаш ман, худо хоҳад, тамос биред, комментари баъди ҳамин чат нависонед, ба ман рақамош ёфта барои шумо мепартам, зангаш мезанед. 5000 сомонаш мегӯм. Ассалому алайкум, ваалайкум салом. Салому алайкум, ай Доғистон ба Масчо. Ва алайкум салом. Тинҷадако, хубе? Худ дур рафтед, мурамту. Сабзали Амиро, мо ҳама навория тамошо мекунем, як одами дуруст я блогеро таърифам накунед. Мегӯям, ки мурди таърифӣ дар шотир рида. Зинда бошед. Хай, мо рост дигар, ман савдогар нестам, ман ҳамин гов мола шум мебинам, лекин ба хотири ин ки дар ҳамин масҷо дигар намуд контент неста, ва маҷбур рошона мебинанд. Як аслан кор ба дурӯғ пеш намерад, кори дурӯғ баракаш нест, чӣ коре ки набошад. Ба ҳамон хотир ҳаракат мекунем, ки мо дар ҳамон наворо чизи дурӯғ напартем. Гов бурсодем шумо ба зинда бошед, биёред. Хай, марамту мардум, худо хай. Ана, нигоҳ кунед, хушрӯгиша бинед. Индюко фурӯшӣ, мана, пӯст карда мондагӣ, килош 90 сомонӣ. Ин индюко соф ҳами дону, ҳами алафҳои саҳроро хӯрдигиям, где-то 11-12 килогӣ мебурам дия. Э, вой, эргише, дуруст гуфтед. Ҳаракат мекунем, ки мақсад нарием. Валло, ако, зурбозе коркунӣ наметавонам, 3 рӯз бозе коркунӣ наметавонам. Ҳамун кӯдаки 10-соларо куштам, фарзандом дар пеши назарам дур намешавад. 2 соле дар ғарибӣ ҳастам. Рости гап, он навора манам дидам, хело дилам ганда шуд, бовар кунед. Худо раҳматаш кунад, бар ҳамун наздикош сабри ҷамил ато кунад Худованд. Бовар кунед, хело вазнин аст бо тем более ҳамин бутун расонаӣ шуд, ҳама кас дар бораи ҳамун шахсият сухан гуфтанд. Хело ваҳшоният буд дар ҳамонҷа. Ростига, ман натавонистам ҳамин чиза навор кардам. Баъзеҳо бо мегӯянд, ана чиба, чанд нафарҳо, рости гап, гуфтанд, ки чиба навор намекунӣ. Рости гап, ман дилам нашуд ҳамин корро кардам. Хело ҳолате дидам ҳамун наворора. Редми телефони қассобхони Ҳоҷи Маъруфа. Индюкоро бинед, чӣ хел калон калона, ҳамун индюкои гӯштин. Хусусан ҳамин сезони индюкхӯрӣ шудиги аст, ҳама бачаҳо арасия он сода бутун дар чойхону ошхонаҳо ва шишта ош хӯрдан, як чи қаба мекунӣ, бовар кунед, дар 12 киси ба ҳазир мерасад. Ин где-то 11 кило гӯшт мекунад, 90 сомонӣ, тоза карда мондагӣ. И комбикорм бало бутаран хеле хӯрондагӣ нестай. Рақами Ҳоҷи Маъруф чанд буд? 701 705 31 05, 701 705 31 05. Кисеро маъқулай, занг занад ҳамин рақамо. Ҳамин индюкора мумкин доставка ҳам дошта бошад, инаш аниқ намедонам, лекин гӯшти тоза карда мондага. Салому тинҷа, саломатияту хубан, дӯстам, раҳмат, зинда бошед. Килош 90 сомон, ако, ҳамин тоза кардагиш, аги килош 90 сомон. Яташ гуфтам, ку қариб ки 11-12 кило мебурад. Не, чиба 1000 сомон мешавад, 90 сомонӣ. Ҳам хеле айда нархаш. Гӯшти лаҳм 120 сомона. Рӯзига ами зиндаша ман чанд бозорро навор кардаги будам, 700 сомон мегуд. Ҳа, марди участки се мебиёрад, ҳамин чоршанбозормо якташа 700 мегуд. Илҳомбек Надиров, бале, индюк, индюк. Кумир бартер мекунад ё не? Хайр, муомила мекунед, я вале ҳеҷ кор бемуомила намешавад. Муомила мекунед, худо хоҳад, мебинед, намедонам, ҳезум ми хушкӣ бошад, кумир ми, главный муомила пизад. Касе лайк назада, дӯсто, занед лайкҳоро, марамтон барака ёбед. Бера свето мурда. Умар Қурбонов, салом алейкум. Ва алейкум салом, дӯстам, тинҷед? Короту хубанд? Чӣ ҳол доред? Барака ёфтагӣ эдя шумо ҳамотон. Чиз гап шуди? Николай Адбув, салом, дӯстам. Барф бисёр задагӣ? Чанд градус берун хунук? Берун хунук нест, ҳаво хунук нест. Ман барои шумо берун ҳам хеле нишон медиҳам, як барфи хушрӯяе ки ҳама ҷо саб сафед. Бо бористода бачаҳо хурсандиашо ҳадду канор надорад. Ҳамин шабаам о ким куҷо бозӣ кард. Берун хунук не, не ки ҳоли да ани шифро об чакистода, значит, плюса ҳоли. Рум сафеде, гӯшти гову мол қимат гуфтем, такя ба гӯшти мурғу индук кардем, инам қимат шуд. Показать. Ин дар канал боло ҳа ё поён? Ин дар канал боло мурамтон, а канал боло. Дилшод Юсупов, O'zbekistondan salomlar. Va alaykum salom, og'ayni, yaxshimisiz, durustmisiz? O'zbekistondan мегӯм, аланgali salomlar. Даҳанам таре. O'zbekistonda chi? Alangali salomlar. Alimardon Sultonzoda. Nekruz Sultoni ки буд? Шинохтед шумо? Ҳар кисе Худо саломатай дорад. Манам фикрам ино одамо қати худоҳофизӣ мекунам, бира. Камера хира ако, анамрам ту боз чораш кунам. Дар нуми шумо гарам. Ама хира мегӯям, маҷбурам ҳамин телефоном ғурунам бировад. Зӯр, раҳмат, келингlar Rishtonga. А bu Rishton tumanmi? Ё шаҳар? Салом алейкум. Пага футбол мешавад ако? Оли ин мавсими барфу боронӣ ба ҳама ҷо дамай марамтун. Дам забарман мегӯд ку. Дар моҳи шарифи Рамазон оши саҳархӯра дар пеши ҳамин магазин мепухтанд. Бале, шинохтед ку? О, дар ҳамин ҷо мепухтанд. Садай ака, зинда бошед, акаи Сабзалӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Рости гап, ман хеле шароити вай надорам, ки телефонма нав кунам ҷа. Ба ҳамон хотир зора ягон спонсор пайдо шавад, ягон айфона. Ман ако 17 Pro Max биром дига, мо хелио намезеба. Ягон ҳамин 14-ҳошам шида мерад, 14 Pro Max. Чиз гуфти, ака? Ассалому алайкум. Ҳаян хеле як баъзе шахсиятҳо, ки пулошон сурупай, мехоҳанд ҳамин канали моро продвигать кунанд, дастгирӣ мо кунанд. Мумкин аз корхонаи вай дошта бошад, қарз қарз. Ин ки кисе телевизор футбол футболо тамошо мекунад, ки як қарз қарз мебарад ва қарз қарз зада футбол тамошо кардан гирифт. Shahar aka, oshga kelinglar, mehmon bo'lib ketasizlar. Rahmat, aka. Nasib bo'lsa, odam odam tog' tog' bilan ko'rmasa agar, odam odam bilan ko'rinadi. Biron kun inshaalloh mehmon bo'lamiz. Yo siz meni mehmonim bo'lasiz, yo men sizni mehmoningiz bo'laman. Можно? Va alaykum assalom. Оғои Шоинбек. Инҷа хуб. Чӣ дорe? Ҳа? Дудоту мебинанд ту? Эргаш Зулфиқор Шодмонбекович. Ман рафтагӣ будам барои ош, шумоён мардуми сомониён беҳтарин инсонед. Илем гуфтӣ шумо шавад марамтун. Илем гуфтӣ шумо шавад, ки моҳо одамои нағз бурем. Не ки одам ҳар дам мегӯм. Як дам мебинед, мо нағзем, бояд ки паги мебинем, мо тамоман атмосфера дига шудааст, одамои тамоман дига шудем. Qayerda manzil? Manzilimiz Mastcho, Tojikiston, So'g'd viloyati, Mastcho tumani, birinchi uchastka. Biz mana shu Zafar bilan chegaradoshmiz. Zafar bor-ku. Mana shu Begobod, Zafar. Раҳмат за комплимент, ако. Акаи Абдумаҷид. Ака, чизаш мегӯд? А? Не. Не. Исоев. Бокалай Абду, дӯстам, куҷо хондед, ҳамин забонҳоро бурук гап мезанед? Манам ту дар мактаби 10 хондем, 9 сол. Ака, лафзи масчоӣ қариб ки вайдия пурра ҳамин барам ту. Дар правый тракторчигия. Зинда бошед, аку. Шуморам раҳмат барои таъриф карданотон. Лайкҳоро занед, дӯсто, лайк, лайк. Як хелам ба шата. Ҳамун ҷон буданд, як соли гузашта дар Рамазон ваъда кардан яки iPhone 14 Pro Max, ба ҳавай ҳамин хати гум шуд, бурафт ҳамун вайшон, ваъдашон. Акай Маҳаммадхуҷа, мо аз Россия тамошо мекунем, худмо аз Хатлон. Номтона метид, яке аз бозор ягон мол пабал шаҳр доставкаш мекунӣ? Ростга, ман ҳамин коро нестам, аку. Аку, ҳамон рақам мемонам, занг занед. Баъзан вақт ман ҳамон рақамҳои мошинае ки вай мекунанд ку, любой ҷо мошинаро доставка мекунанд, ҳам хелиҳо оно связь доранд байни худошон, мешавад ягонташ қати вай кардан. Ман рости ҳами гов мол қати савдо намекунам. Ако, я шери масчо хунед. Ака Муллотолиб нестанд, ҳамон кас мехонданд. Рости гап, ман ҳамин шерхон нестам, бо шер хонам, бо пага ба мегӯянд, ки мана бо ҳофизӣ сар карда гуфта. Ҳамун манам ту ман шеър намехонам. Курс ба фикрам 114, курс 114 аро куҷа? Ҳамин байни пунзу чорда айда. Салому алайкум ба мардуми Сомониён, зинда бошед, зинда бошед, мардуми сарбаланду саодатманд. Механдед, ако? Гире, гире. Мана осмон нишон доста, сейд, оғои сейд. Хел сейда? Зинҳор мағрури насаб булма. Худо раҳмат кунад, мартиб дар маҷлис ҳам хел гуфта буд ва. Не, вай гуфти саидсан, хоҷисан, зинҳор мағрури насаб булма. Кимчи кимчи ба оби вай шудагӣ гуфт. Ҳамин хел гуфт дар маҷлис. Дар мактуб 24. Buna şans var başka. Курс ама қаку. Ака, узр, tillaring ajoyib, men tushunmaymanda. Ha. Dilshod Yusupov, biz tojikcha gapiryapmizda, shuning uchun siz tushunmaysiz. Surgut 40. Masjo xunuka не, masjo garm ayu. Masjo garm neki, u barf bo'lsa, як барф ба земи рехсода ки мебинед, роҳат мекунед. Муслим Нурзода, ако, бозори сеюм участка нарафта съёмка кунӣ? Ҳозир дигар шароит надорам унҷо ва Муслим Нурзода. Ман ҳозир гуфтӣ ки ҳамин ютуб пуле наметиҳад, ки ба ман думдум корам, кори асосим партоварам, яке ҳамин ҷои наздик ман мерам. Ин якумш аст, ки худомо ва минтақаи дуюм, аку бо сеюм бо слишком дур мешавад. Он тараф ман кор мекунам, ба ҳамон хотир наметавонам. Шояд ягон вақт равам. Дӯстам гӯяташ, ты не туда попал. Не, чива попал прямо в мой канал, лекин майда майда ёд мегирам. 5 сум шод доштам ман. Хела ҳамин шунида шунида як калима, ду калима ёд мегирам. Ҳамин мебинед, ки ёд Чоршанбе гуфта занг зад, куҷо шудӣ, ма гизи одам монда. Чоршанбе телефон кунад. Эвара, бете. Ha. ماشین مبارک شد. اخیر نکنه یک درنگ شما گرفتنده ارزونه. دای بابا کینه نشه. Nerede? شادمان درست نفی. Шодмама Заҳрдинов унка дига ба фикрам аст дига рафтагиам. 40 кас нигоҳ кардааст. Шумо пул пултон Шумо харам не. دو ماه پیش کی با این مردم 40 کس گفتم کدوم ها گفت 12 شدن. این هفته میلیون او هفته میلیون. وای آخر بالاش مونده همون خرم دروغ پاک بره یه خر گشتن در کجا همه قپم گیر این بنه و سیاه دو ماه باز یه ماه باز گم شد با خدا خدا فر گشتن یا به چشم من دروش ندارد ها سعید دروش ندارد باید گیرم بنده من کدوم علی؟ نه حقانی شده کجا بولو دیدم از سیو ما مگو بطری اتلیزاس کرده نه درست شد. 4700 بودم چند؟ تا 4084 تا گرفتم. اون بوده ماشین سر است همون روز فروخت. همون روز 3000 سامان زلر فروخت. Ha endi qishda borku, qishda hamma qilib keyin yotadi. Tunlar uzun bo'lganda aka xo'ja Qushqori afg'oniy бозо ба номероша намон. Ва ҳамин рӯзи чоршанбе ахири наворо нигоҳ кунед, 40 сар солиқҳои афғонӣ бо ҳавои пурсед, агар мумкин ки дошта бошад, ягон нараша. Дӯстам эълон кунед дар прямой эфир ёбемаш ҳамун хари акама. Интернет juda tizim deyman. Tizim degani bu nima degani? Yomonmi yo yaxshi? Иншоалло бояд Абдуғаффор эълон карданд ки имсол агар дар тиктокшон гуфта аз ин таҷриба агар дарахт абболо баргош рехтин фуронку, значит зимистон сербориш мешавад. Уже ҳам гуфтшу шисод айда ва Абдуғаффора. О, тикток шуда каналшон номаш Сидоя. Ҳамонҷо эълон карданд ки имсол бод ҳаво чӣ хел мешавад. Yomon do'stam, yomon, ha. Bizda mana endi shunaqada internetimiz sal слабый. Siznikichi, sizniki yaxshimi? Moda borishot nez aka alaf namешава. Ha. Дар куҷо мешавам гуфте? Дар Ёвон? Куҷо хизмат кардаги? Худо хоҳад, ин барф ҷои шуморо мерамонам ту. Масчо ба пеш, Раҳим Бегов, зинда бошед, ако. Аҳрор хурҷа ҳамина шида. Ина мерезед ба ин дада намерезед. Оғои Сеид, дар куҷо мегардед? Бой Шоҳинбек, дар куҷо мегардед? Ҳа? Бебахшед, бір ман нагардеда, худ ту аз куҷо мегардед? Хатлон гарм тарафҳои дӯстӣ шаҳри Туз. Ман ҳамин недавно шаҳри Туз вай рафтагӣ будам. Шаҳри Туз буд? Не, Турсунзода Регар рафтагӣ будам. Шолам шаҳри Тузро. Шаҳри Тузам хизмат кардагӣ? Беҳтарин. Яке аз ҷои гармтарини Тоҷикистон бошад дар кор ҳамин шаҳри Туз. Мо дур аз Регар. Ҳозир дар куҷое? Ҳозир дар ҳамин ҷо монам ту Масчоба. Дӯстам штраф кунед Шоҳинбега. Оҳ бача. Ки буд шинохтум? Штраф кунед мегӯ Шоҳинбега. Чӣ ба? Мебурман тезтар гӯям ман саби штраф карданам ба гӯям шум. Чӣ бурафте? Бурафтан ако. Хумсангир ҷои тарбуз, Маъруф Ғафуров. Буту қуммайда. Чизан чикор мекунам? Я мӯи гӯсфандан ина. Чақадр дароз дароз. Ина парик созане, а? Чиз гуфта содам боло. Салом аз девонахона. Ду зи покистонӣ аз Масчо дастарха кара бурдам, мошенник буромаданд. Қимат харидам, буғуз гуфта буғуз набудиянд. Ду бизи покистонӣ аз Масчо гирифта дастархаш кардам, короче буғуза гуфта дурӯғ буромаданд. Ман шаш гов хирам хеле кардам. Фикр дар буғуз буд. Не, бизнес ҳам хеле баъд диду дониста хок напошанд як. Кораш нағз не. Агар гарантия дода бошад, кораш нағз не. Мо тарафдори сулҳ. О, мо тарафдори ин ки ҳам харидор фоида кунад, ҳам фурӯшанда. Ина чӣ об шуд яро? Хӯрок мешавад. Як тигре дигар ман хӯрам, агар ҳечим нешавад, ба шуморам хӯрем. Ако аҳрорам нишон тед бинанд, охир хизмат ба мардум карсодиям. Зинда бошед. Ассалому алайкум. Чанд градус хунук буда? Ҳол нахӯред шумо, ман мехӯрам, ба шумо хӯред. Ман кофта наширам? Аҳа. Ё ях хӯрам. Курутонода гап нест. Қурутоба. Қурутонотонда гап нест. А, қурутоб ми? Филми бомаза як реклама кунем. Бомаза. Ака Абдуғаффор доим арскол мехӯранд, рекламаш мекунанд не даъвиёшон. Ки мо ҳисоби дӯсто гуфтем, ки якта бомаза занем. Зинда бошанд дӯсто. Саломат бошед. Нормал забора. И он мне сказал одну важную вещь. Россию невозможно купить, ее возможно сломать изнутри. Что вы сейчас видите? СМИ опубликовали так, чтобы вы раздували конфликт. Да, это безумно плохой, отвратительный поступок того парня по отношению к маленькому ребенку. Но, ребят, поймите, в ленте говорят трус, таджики друг друга обзывать, тем самым поднимают межнациональный конфликт. Давайте Гарантӣ дода буд, номероша а Бобур гирифтам, Бобур доставкаш кард. Я не помню точно, там было 9 Ако Бобур рост я ҳавӣ гуфтам, ман хел чаққа нестам, я бизнес бако. Ман просто барои мухлисо навор мекунам ҳам ту бозора. Ҷои мо ҳозир 41 градус хунука, аниқ шумо дар Сибиред марамтун. Бош шавад дӯстам, раҳмат акои Эргаш, зинда бошед. Вы знаете, что в каждой нации просто есть плохой человек, все, и не более. Сейчас идет спецоперация, вы все прекрасно это понимаете. Если мы здесь еще будем ссориться, то всем будет пиздец. Бухорӣ инҷо масҷои нав ё кӯҳна? Инҷо масҷои нав марамтун. Масҷои нав. من آمدم به ده مادر کجای تو؟ Рафте? Бро наҷот досода рудда. Во. Санпуша. Старт. Сургут, Кундурбек. Обу ҳаво чӣ хел? Обу ҳаво ҷудо муносиб, барф шиба. Гуфти мардуми Хуҷанда, ки барф шиба карсода. Ҳаво не ки минуса нест, чунки дар новдуно об чакисода. Об чака, значит, ҳаво гарма. Ануш 2011, раҳмат дӯстам. Бозамо. Суби. 1 kilo ekstra. Da 4 kilo 4 kilo. 1 kilo 1 kilo. Bak. Вай мекараса йогурт. Қабл. Фикрониро нағз мекараст. Фаҳмидед? Ба белки дорад, я сафеда. Ҷудо фоида ида барои мороженое хӯрда не дӯстам, йогурт. Yok kaç kaç topşuna da bakıp topşuna da. Dur lan gel. Индюк, а? جای هرها باشه ساخت پایین. جای هرها باشه mana ساخت پایین. Усмонзода Усмон Зиёватдинов. Havalar sınırda Britanya. Ҳа. Havalar sınırda Britanya. He? Дӯсто, паноҳатон ба Худо. Як соат шуд, алда балда бо ҳамроҳи шумо ҳамзӯҳбат шудагӣ будам. Йогурт хӯрдам уже. Эмомалӣ, нахӯред, хунукша деже. Ман гулум вай кард. Berlin bugün de qochoq дорам. Ҳа? Хай, дӯсто, Худо нигаҳдори шумо бошад то эфирҳои ояндара. Худо ҳамаро ҳифз кунад, мусофирора, ғарибои муҳоҷирои меҳнатиро, ҳар ҷо ки бошанд, Парвардигор дар ҳифзу амонат нигоҳшон дорад, касбу корошон баракат диҳад. Илм каллазард айми ё калласиё айми, ягон заруру зиёне бар ягон муҳоҷири меҳнатӣ мо нарасонад. Мана кадоме гуфтан гузаштааст дар инҷа, Худо виам раҳмат кунад. Эй видео хеле специал. Оқибати корашон ба хайр, ҳамаро саломат нигаҳ дорад, соқу саломату мустағнӣ боз ба ватан боз гардонад, ба ватани тинҷу ором. Тоҷикистони азизи моро илм ҳамеша пешрав кунад. Тоҷикистони азизи мо як ватане шавад, ки дигар дар дигар ҷоҳо ҳавас кунанд барои омадан ба ҳамин диёраи мо, кор кардан дар ҳамин ҷо. Саломату сарбаланд бошед. Фақат гӯш кун, вайт накун. Сафар кун.